ҳамеша одамон дар талоши зиндагӣ ба мардони соҳибҳунар ва соҳибилм такя мекунанд, эшонро гиромӣ медонанду эҳтиром менамоянд. зеро аз қадимтарин ҳангом то имрӯз маҳз нафъи ин намуд шахсон ба одамон бештар мерасад. таърих гувоҳ аст ки одамон аз замони қадим то ба имрӯз баҳри хубтар зиндагӣ кардан аз ҳар гуна омилҳое ки дар рӯзгорашон дастрас буд ба мисоли хок, оҳан, чӯб ва дигар омилҳо баҳри худ олоти рӯзгор сохтанд. ва дар барномаҳои қаблӣ мо бо шумо пиромуни сохтани ҳар гуна асбобҳо аз оҳан ва аз чӯб маълумот дода будем. вале имрӯз мехоҳем пиромуни асбоби табақ ва дигар бахшҳое ки бо ҳунари яктан аз устозҳои номдори ин минтақа яъне ноҳияи нуробод ҳастанд ба шумо қисса намоем. дар назди ман бузургтарин табақе ҳаст ки аз чӯб имрӯз сохта шудааст ва ин ҳунар ба ҳунарманд усто тақдир тааллуқ дорад. имрӯз мо дар меҳмонии усто тақдир ҳастем. усто тақдир яке аз ҳунармандонест ки миёни ҷомеаи тоҷикистон ному унвони худро дорад. вақте усто тақдир мегӯянд, ҳунари чӯбкории ӯ пеши назар меояд. зеро ин марди ҳунар солҳои зиёд аст бо нуги тешаи худ ва қувваи бозуяш заҳмат мекашад ва рӯзӣ пайдо мекунад. имсол соли рушди сайёии ҳунарҳои мардум аст. мо мехоҳем ки ҳамин чизҳои таърихӣ, мақсад чизҳои одамони ки аз пишти мо ки чанд туш гузаштагӣ, ҳамин чизҳоро мақсад мо мехоҳем ки ҳамин корҳоро аз нав зинда кунем ва ба мардуми тоҷикистон, на ин ки ба мардуми тоҷикистон, ба мардуме ки мисол аз хориҷ меоянд сайёҳон, ҳар хел намуди ҳамин чизҳоро метарошем ки ба ваё мақсад маҳқул шаванду ҳамин чиза пешкаши ҳаваё кунем ки мақсад ҳамин мардуми ниёгонimon ҳамин чизҳои мисол аз чӯби мақсад аз чӯби тут, аз чӯби чормағз, аз чӯби ҳамин чизҳоро пешкаши сайёҳон кунем. ҳунари ин марди закӣ аз кори дигар ҳунармандон ба куллӣ фарқ менамояд. зеро бо ҳаҷмҳои гуногун сохтани ҳар гуна асбоби рӯзгор ва бо табъи хоса ороиш додани онҳо танҳо аз нигоҳи нозукбину тозаи ӯ бармеояд. ӯ мегӯяд ки дар гузашта ӯ танҳо як усто буду маҳз бо хонапӯшӣ машғул. ин касб бошад шуғли наздиконаш будааст, вале заруроти рӯзгор ӯро водор мекунад то баҳри мардум аз чӯбҳои гуногун ашёи рӯзгор бисозад. дар давоме ки мисол кор кардам 30-35 сол ҳамин ҳунара омӯхтам ва коркар кардам ва ба мардум чизҳои маҳсули дасти худро пешкаш кардам. дар ҳамин таҷрибаи кории ман чӯби чормағз беҳтарин аст, барое ки вай ҳам сахт аст, ҳам тобовар аст дар гармӣ, дар хунукӣ, дар мақсад афтоб беҳад тобовар аст. баъди вай чӯби чанорам вақте ки мебарӣ меёрӣ метирошиш, вай камтар қимтара. Барои чӣ?
برای که باید تر هست هر نیم میجیها مقصد خودشا دیگرگون میکنه یا میکفه. باید که همین چوبه وقتی که چوب چنار تراشیدی وقتی مقصد تراشیدن کردی میبری چوب چنار یک سال نگاه میداریش، یک سال نگاه میداری همین چوب چنار بعد میتراشیش بهتر و خوبتر میاد، هم سبک میآید هم رشد میآید هم نفیس میآید چوب چنار. چوب چهارمغز هم همچنین من تجربه کردم که وقتی که چوب چهارمغز بریدی ایتام غولش نمیکنی، همیشه دراز میمونیش تا پوست میسته. آفتابی تابستان وقتی که باید توفت در وقت گرمی درونی باید تاس میکنه همون چو سفیدیش سرخ میشود. وقتی که تراشیدیش رنگ چوی شیفانیر همینطور روشن و خوب میبینه. اما بسیار کوشش میکنیم که نه اینکه همین هنری خودمون رو فقط به فرزند خویش تبار خود بیاموزیم. ما میخواهیم که هر انسانی که دستی استادی داشته باشد مقصد خواه که همین کار من بامیزم، من کوشش میکنم که همین انسان همین کار نشان بدیم از دیگر کارها مقصد دست بکشه فقط برای با اولای کفی دستی خود مقصد ده تنگه بیا فرزنداشا چیکار کنه زندگیشا بخونه، فرزنداشا مثال بخونه یکم روزشا بهتر خوبتر برد. امروز او از چوب زردالو، چهارمغز و چنار که در زادگاهش بسیار میروید اسباب میتراشد. او مشغول تراشیدن طبق است. چگونه طبق گوید؟ این طبق یکی از کلانترین طبق هاست که تراشیده می شود. این یک چیله، حجمش یک چیله. با میخواهیم که با کلانتر یک 80 یک 70. از روی نقل استاد تقدیر امکانیت بردن 20 کیلوگرم آش پلو را دارد. البته این نمود طبق برای روزگار خیلی کم استفاده می شود، ولی سالهای دراز می تواند هنر استاد تقدیر را در آثارخانه ها معرفی نماید. طبقهای کلان چیکار بگم این هم عجیب است و هم طلبگارش بسیارتر است. طبق کلان برای که این چیکار بگم هم کارش قینه دایی بارش هم کلان با فصل میآید. مردم بسیارتر طلب میکنن این چیزی کلان طبق کلان. خیلی یک چیزی عجیب در خونهشون نگاه میدارند با دوست رفیقشون بسیارند در گرد این ممکنه که یا 30 کس بشینه به حضور 30 کس میشینی میخری. این یک چیکار بگم یک حلاوت یک چیزی همین مقصد مردم کوهانی خودمون هم خیلی برای همین قدر و یا طلبش بسیارتر این چوبی طبق کلان است. استاد میگوید که تراشیدن طبق‌های از این جثه برایش از 1 سال تا 5 سال وقت طلب می‌نمایند، زیرا خیلی نازکند و زحمت خاصی را طلب می‌نمایند. همین طبق اگر چی کنیم یک 5 سال شید قریب 5 سال شده قریب 5 سال شید همین چیزا من نگاه می‌دارم یا در کلیونکا یا در همین چی مایده تراشده که وقتی که نم داشته باشه این نم کفه نکجاله می شود. بعد این برای چی مقصد این که این سبک شود قاق شود هم کم کفه هم کم خودشا دیگرگون میکنه. برای این خط بعد همون سیخی که مثال ما مقصد تراشیدن همین طبق هم میکنیم چند که سبک باشه همون سنک نمیلرزه، تراشیدنش آسان‌تر خوبتر میشه برای ما. استاد
устотақдир тавониста дар зиндагии хеш фарзандон ва наздикони хешро ба омӯзиши ин ҳунар ҷалб намояд, зеро маҳз ин намуди ҳунарҳо метавонанд ҳамеша дар ҳама давру замон барои одамон ба кор оянду кӯмак намоянд. устутақдир як шахси ҳунарманд, устӯи беҳтарини ҷамоати мо аст. ман варо аз кӯдакӣ мешиносам, мо якҷоя калон шудагем, бисёр устӯи хуб аст. ман як кӯдакӣ ба ҳамин ҳунарҳо шавқу ҳаваси зиёд дошт ва уста ба шуғли тарошидани таваққу тавақчаву дару тирезаву ба ҳамин корҳо машғул мешавам. бисёр таваққуи хуб метарошад. таваққуи устутақдир дар ноҳия, дар ҷамоат, дар ҷумҳурӣ машҳур ҳастанд. ҳамин маҳсулотое ки ин кас метарошад муштариҳои зиёд доранд, мухлисҳои зиёд доранд. инро харида ба ҳамаи гӯшаву канорҳои ҷумҳурия бурданд. ҳатто аз гӯшаву канорҳои ҷумҳурӣ берун шуда ба федератсияи Россия мебаранд. як чанд сол пеш дар як намоишгоҳи хеле калоне ки дар Сочи шуда буд, ҳамин асбобҳои ина таваққуи ё тавақчаҳои ё лаъличаҳоша ба шаҳри Сочи бурда буданд. дар ҳамон намоишгоҳ бисёр баҳои баланд гирифта буд. дар ҳамин давоме ки мисол ҳамин аввали коркарди ман ҳамин чихел бигум ми хонапӯшунӣ буда, чирдак пӯшундан буда. баъди ин бод кори дару тиреза кардам. ҳамин табақчакҳои майда тарошидам. вақте ки талаби ҳамин муштарие ки мисол талабгорай барои табақи калон, мақсад ҳавай табақи калон ки заказ мекунад, мисол ҳамиса метарошем мо. фарзандонаш нозукиҳои корро тариқи асбобҳои электрикӣ ба анҷом мерасонанд. асбобҳо ҳам барои тарошидани ҳаҷми табақҳо гуногун мешаванд. яке барои асбобҳои хурдҳаҷм лозим меояду дигаре барои асбобҳои калонҳаҷм. софтар шавад. не ҳамин мобайншам ку мобайншам бояд ки ҳамин хел якрӯе бошад ки вақти кашкор заданда кам чӣ кунад, кам гириш бития. вақте ки гириш ки кам дод вай осонтар метарошид, подколаш кам мешавад. оҳиста оҳиста тарошиданаш бо хубтар осон. чанде ки ҳамин табақа тинук битарошии коркард ша ба ҳамин теша ки тинук битарошии бо да ҳамун станок осонтар мешавад, бо тезтар метарошиш. чӯби чанор ҳаст. чӯби чормағз ёфтанаш қиинтар аст, чанора ёфтанаш мумкин ҳаст. як деги 100 ҳаҷмаш 100 бошад, агар ҳамин ба ҳазур ҳамин ош бо даи камӣ мекунад. агар пириш кунӣ мумкин аст ки соли ин 200 сол бошад, 150 сол бошад. ҳамин чӯби чанора чанде ки солаш бисёр бошад, мақсад ҳамин ҳаҷмаш калон мешавад. дар хоҷагиамон ҳам тавақча дорем, ҳам тавақи миёна дорем, ҳам тавақи калон дорем. махсусан як тавақи калона ҳамин устутақдир тарошидагиай, мо ҳамин тавақа харидагием. таваққоро бисёртар дар шароити ҳозира ҳар як арӯсе ки мисол арӯс шуда, ҳар як духтар арӯс шуда ба хонаи шавҳараш мебарад, албатта тавақ дорад. ва онҳо бо хусусан ҳамин таваққое ки аз чӯби чормағз тарошида мешаванд, аз чӯби тут тарошида мешаванд ки як нақшу нигори хушрӯ доранд, гирифта мебаранд. ҳозир хай нақл кардем ки ҳамин як амак доштем, худо раҳматаш кунад, амак ҳоҷи Алсамад, як 2 сол пеш дар синни 93 солагиш фавтид. ҳамин ва хеле нақл мекунанд ки вақте ки келинош қати камтар дар хоҷагӣ ягон гап мефта ғирғир мекардастанд, баъд мегуфтааст ки мо хиёле мекунем ки ай хонаи ҳамин бовод тавақи чормағӣ оварда. ай гаво маълум аст ки дар гузашта ҳамин табақи нағз овардан, калон овардан
махсусан аз чӯби чормағз овардан, аз чӯби тут овардан барои келино фахр будааст, обрӯ будааст. ҳозир ҳам мегиранд мебаранд, ҳамин тавақча ва дар ҳамаи хонаҳо истифода мебаранд. ҳамин хел ман агар таҷриба бигем, як вақт ҳамин хел дар зиндагӣ мудда шуда буд ки одамо бисёрат дар куса мехӯрданд дар хоҷагӣ вай. ҳозир богаштан ба ҳамин рӯ бисёрат дар тавақ як ҷоя шита наҳорӣ мекунанд. 2013 Сочи рафтем мо як 33 дона ҳархела тарошида бурдем, аз чӯби чормағз, аз чӯби тут, аз чӯби чанор, ҳаҷмашон на онқа калон, як 50 40 калонияшонда ман фикр кардам ки уҷа ярмарка рафта будем. Ман фикр кардам ки ҳамин чиза мақсад ҳаму халқи рус намегиранд. Не ки ин гапи ман баръакс будааст. Вақте ки мо ҳамин чиза бурдем, ай 5 ҷо президентҳо омадагӣ будан ҳамуҷа дар ҳаму Сочи, дар ҳаму баҳри Сиёҳда. вақте ки моро иҷозати фурӯхтан додан ҳамин чиза, дар муддати 3 соат ҳамаи ҳамин чиза ман фурӯхтам. ба афсӯс хӯрдам ки барои чӣ ман ай Тоҷикистон бисёртар набурдам. барое ки аз инҷа то Сочира мақсад ай мо сум нагирифтанд. ҳамита да чӣ бурафтем, да поезд рафтем. ман чанде ки мисол ҳамин чиза метрошидам, мебурдам, мақсад ҳамун чиз ба савдо мерафт. баъд ман фикр кардам ки бески барои чӣ ман як кампири руса пурсидам. кампири руса пурсидам ки ана мақсад бибиҷон барои чӣ 2 дона табақ гирифта, ҳаҷмаш 50. гуфтам бибиҷон барои чӣ ти қадар 2 донаро мехарӣ? гуфт бачам ба забони русӣ гуфта, гуфт бачам ин чӯб ман чанд сол шид ки ҳамин чиза не ман чанд сол шид ҳамин чиза нигоҳ доштам ки ман агиҷо меом. дар филмҳо дидаги будам, дар кино дидаги будам. мақсад доштам ки ҳамин чизи чӯбин, ҳамин косаҳои чӯбина ман ба дасти амрам чанде ки рафтаги буд, хостам ки ҳамин чиза ман дарёфт кунам. гуфтам барои чӣ бибиҷон, барои чӣ даркора барои ту? гуфт ки ин ай чизи экология мақсад, ай табиат, ай чӣ, ай мақсад ай фарфору шишаву малировини атсинковини ё беҳтару хубтаре ки вақте ки ҳамин помидору бодирингу ҳамин чиза дар дирини ин мегирӣ, и окислят намекуна, мақсад тириш намешава ҳамин чиз. 2 соатам беста тириш намешава, 3 соатам. агар дар дигар зарфҳое ки мисол инам аз алюмин боша ё ки аз атсинковка боша ё ки аз дигар чизо боша, ва мақсад тириш мешава, ҳамун банкара маҳкам карда наметавонӣ. ман ба ҳамин мақсад 2 донаша мехарам ки ҳамин чиз ман коркар кунам, банкаҳома маҳкам кунам. баъд ман фикр кардам ки бески ҳамин мардуми халқи рус дам ҳамин чизи чӯбин на ки мисол як табақ. мақсад ина ман аз ин чизое ки шакаргирака айё бурда будам, айнаи лаълиёи ошхӯрӣ бурда будам, айнаи табақчакҳои майдаак бурда будам. мақсад ин хел бетажа барои ошхӯрӣ амиран 4 дона бурдам, дарав харидан шуд. ҳамин маълум аст ки ҳамин чиз ҳам аз ҷиҳати экология, ҳам аз ҷиҳати ҳамин барои организми инсон хубтару беҳтар будааст. аҷаб дунёе дорад марди ҳунарманд. гоҳе бо асбобаш роз мегӯяду гоҳи дигар бо чӯби интихоб кардааш. аз нигоҳи дигар барояш бидуни наздиконаш ин 2 омил наздику азизанд, зеро тамоми умр бо онҳо сару кор дораду маҳз ин 2 омил ӯро дар ҷомеа болохузару соҳибном менамоянд.
دیارا دیار یارا دل از تو کندم ولی ندانم ولی ندانم